ассалому алайкум тамошобинони азиз ва меҳмонони канали мо. хуш омадед ба имрӯза видео. ҳозир ман мехоҳам барои шумо якчанд матоъҳои дубайскиро нишон дода нархошона фаҳмонам. анами намуд сетч ниёзи нав биромадагӣ ҳастанд ва инам аллакай чанд вайш биромадай сортуш марҳамат ин намуде ки дида истодаед 900 сомон беҳад хушрӯ сорти аввалаш бибинед. این ویدیو را من از کاروان شهر دوشنبه از یکم دروازه انامین پژارکا چهارم ریاد به نوار گرفتگی هستم. مرحمت خواهشمندم میتوانید اومده بینید و خریداری کنید. اینجا در این چنین همخه ماتریالو هست دوبایسکی نویم و یان کمبختی بینید چقدر узорҳои хушрӯ доранд. нархошон ҳар хелай 750 850 ва инчунин 600 сомона низ дорад. вайша бинед чӣ хушрӯй рангаш аз ин сиёҳ буда ё нам хел тёмносиний бо ҳаст аз ин намуд узоро аз ино ма бисёр видео карда будам ва чанд рӯзи охир боз ҳам навистанд ки аз анами хел паплинову аз анами хел материалҳои дубайски нишон диҳед. марҳамат бинед анаи паплино дубайскиян вишивка задагиё 500 сомон. дӯстони азиз беҳад ваяй интихобуш васеяй ҳар хела гул дора. видеои мара агар тамошо карда бошед ам хел бо вишивка задагиё ҳастай ва ё дубайски неста нусхаҳои хитоиш вале аминода монанданд. мисол гулҳои бо хушрӯтар дора аз 200 сомон сар мешава. мисол на марҳамат и боша ино дубайскиёш ҳаминқадар нарх дорам 500 сми. инчунин инҷа дам хел лавдоманиё ҳастанд комбахтиё итальянски комбахто 850 950 750. марҳамат ози 2000-ашам нишон метиҳем комбахтора итальянскиёра кадоме ки мехоҳа метавонед ки дархост кунед мо вай дорем. доставка дорем ба русия ва ба шумо равон карда метавонем. иноям итальянский комбахт 650 сомонӣ беҳад ваё лавдоманиёи хушрӯ рангошам рангои аҷоиб фиолетовиш чун аз наздик мебинед тамоман бо хушрӯи рангаш. ҳозир ҷада анаин суперкелинчакора бинед. инаи материал суперкелинчак ранги резинкае 300 сомон. чанд ранг дора ҳамхе блеск дора. марҳамат агар барои туқуз ё барои мисол туи маърака харидорӣ кардан хоҳед ҳаст. анаин 350 сомон ино гуфтан чанд ранг дора ваян сетчнии хамелеон. на марҳамат агар дар кор бошад дониста бошед ки ишам доставка ҳаст. инчунин ин тарафда комбахтои дизайнерски бисёр гулҳои хушрӯ 450 сомонӣ. ина марҳамат бинед ино ҳамаш итальянски комбахтои қимат анаминоян аз 1800 сомон то 2100 сомона. бисёр ҳам ваёи хушрӯ комбахтои фасон чихеле ки дидед 650 сомашам буд итальянски комбахта инош бошад анам хел чихеле дароҷа навистам аз 1100 сомон то 2100 сомона. мисол ина бинед қиматиёшон аминоян 2100 сомаш ба фикр менам иношан беҳад тозаи материалаш шифон комбахти тоза. марҳамат агар хоҳишманд бошед метавонед ки омада аз корвон аз дарвозаи пажарка чорум риад ҳамин чизоро дарёфт карда харидорӣ кунед. инҷада беҳад бисёрай материало ами дубайскиё ози якта ба якта машмуда нишон метиҳем гарчанде ҳамашам нархша пурсидагӣ набошум. ба ҳар ҳол касоне ки мисол куртаи хушрӯ харидорӣ кардан хоҳед метавонед суратша гирифта ба хешу наздикон равон кунед то ин ки ба шумо мисол дарёфт кунанд материали дилхоҳтона. ана ино ҳастанд дубайскиё туркиян ё дубайскиянам хел паплино
иноям аҷоиб хушрӯ аз 250 то 300 сомонаи нархошон. бисёр ранго дора. бинед сафедошам ҳаст. ино ҳамааш ҳамин рангоянд. паплини аҷоиб, паплинаи пахтаги тозая. Намедонам ира ҳам сатин меган, ҳам пиллагӣ меган. дурусти гап муҳим он ки пахтаяй. аз 250 то 300 сомонай. бинед дубайские бисёр рангои камёфт ва ина поёноша бинед сафед дора. чӣ хеле ки медонед анамин ваёям чорни принцои оригиналам ки 1500 сомонай. ваёям ам хеле сафедай поёнашон. иям ки тозай ам хел. И болора бинед иҷада иноям ҳамааш материалои дубайския. якта ба якта напурсидам то ин ки савдогара мисол клиент дошта нороҳат накунам. амхе аз чанд сима то чанд симара сар мешава гуфта пурсон шидам ва умумӣ ба мо фаҳмонданд ки мисол нархҳои ҳамино аз ҳамин қадар сар мешавад то 1900-2000 сомона. хулоса аз 1200 сомон сар мешавад боло будагиҳо то 2000 сомона. ҳозир то охири видеоро тамошо кунед. мебинед ки дари бари боло чӣ қадар материалои хушрӯ ҷойгир шудааст. дӯстони азиз, шояд ки дар комментария баъзан нависанд ки беҳад қимат ё ин ки гапи дигар. дар ёд дошта бошед ки ман дар дигар видеоҳо материалои арзонам ба навор гирифтагӣ ҳастам. мисол барои туқуз вариантҳои арзонам ҳаст ки дар уҷа 350 сомону 250 сомон ҳам хе вилиро ҳастанд. агар хоҳед марҳамат гузаред тамошо кунед. ино бошад амхе ба хоҳиши якчанд подписчиконе ки доим тамошо мекунанд гуфтанд камакак материалои қиматтара ба мо нишон диҳед. барои ҳавай ҳам ман ҳозирам хел материалои дубайскира ба шумо пешниҳод карда истодаам. тамошобинони азиз, набинед агар кадомиш дар кор бошаву гирифтанӣ бошед метавонед ҳамуна суратша партоя дар WhatsApp. ма бо аниқтар рафта нархша мепурсам. ино бошад сатинан, сатини тозаи якумсор 220 сомонӣ. ана чизе ки ба ма писанд омад анам хел ваёи дубайски, паплинои дубайски. и бо амхе попов задаги боринай 220 сомон. сангчаошон дизайнерс. ҷои гулоша бинед сангча дора дизайнерски. ҳозир хеле тарзи овезоншам нишон метиҳам. беҳад хушрӯ метова. паплиншам паплини ғавсакай. ва анами аз наздик нишон метам. бинед попов задагиай гирди гулош. нархи арзон кати 220 сомон. ина бинед кабуча аҷои багатои хушрӯ метова кабутош. инчунин анам хел ваёш ҳаст рангош. ина бинеда гирдош ам хел вишивка задагиай, попов задагиай. марҳамат. паплини мулоими ғафс. агар хоҳиш дошта бошед ки ба шумо равон кунем, пас дар WhatsApp-и ман нависед. ман бо пратар мефаҳмонамтона. ина инамудо ҳастай. дӯстони азиз, иноям дубайски. нархошон ам хелай 750-850. инчунин 600 сомонашам ҳаст. ам хел вишивкадорои вилюро. кадом намуде ки ба шумо дар кор бошад суратча партоед. бо ма рафта пратар бо нархша аниқ карда ба шумо мефаҳмонам. ана ин намудош. инош ба фикрам 600 сомониян. нархи аниқаш. ина марҳамат. ҳаминам чанд сор дора. и сорти нақстар шай. сорти мисол дубайски шай. баъд амин матоъҳои дубай чунам оригинал доранд. баъзеҳое ки мисол метиска меган ва ё 800-900 бошанд, ҳамонора оригиналош 1500 ё 2000 сомон меша. иҷада сариё ҳаст. сариёра хостум барои шумо нишон диҳам. нархҳои сариё аз 500 сомон то 1100 сомонай. марҳамат арӯсако агар гирифтан хоҳед нависед. ино ҳама 6 метриян, яъне сарандоз тоқи курта поча мешава. ҳами сари. набинед ҳамаи ранг дора ва гулошам ҳар хелаяй.
сангчӯшон бисёрш кори дастиян. Ҳама қиматтаракош кори дастияй. На рангоша бинед. Агар рангои мисол сафед хоҳед, розовӣ хоҳед, чӣ ранге хоҳед, хулос пайдо карда метавонед. Арӯсакҳо бисёр вақт мепурсанд. Барои аввай ман вай гирифтам, тасмим гирифтам ки нишончим. Ана ин комбахто нусхаҳои дубайскиша бинед. Дариҷа агар ёд дошта бошед, дар видеои пештарак ма туркиёш